Замечательные новости. Когда я ехала сюда, мне звонят и говорят: в моей команде вырос новый элитный директор Раджабова Саида. Я тебя поздравляю, ты огромная молодец, инициативная, амбициозная, целеустремленная. Ты и твоя команда, твоя вся команда, вы все молодцы, только вперед. Топите, у вас все получится. Наши девочки тоже тебя поздравляют. Мы как раз, мы, во, видишь, мы как раз собираемся здесь, у нас сегодня будет семинар, и я от восторга, я не могла ждать, пока люди придут, я думаю, сразу поздравлю Саиду. Только вперед, процветания тебе, у тебя все получится. Ты должна быть партнером, только вперед, Саида. Люблю. Всем ассаламу алейкум, особенно Марьяна Умарова. Я благодарна за ваши поздравления, вся вашу команду, все, кто у вас сидит там в зале, всем огромное спасибо. И спасибо, что вы такие мотивации нам даете. И спасибо огромное отдельно моей наставнице Абдулоева Манижа. Ты моя красавица, я очень тебя люблю. И спасибо всем моим командам, девчонки, я всех вас люблю, благодарна. Еще раз спасибо, Марьяна Умарова. Саида, мы тебя поздравляем с твоим званием. Смотри, какая команда тебя поздравляет. У! Вот Хамис тоже поздравляет. Она просто богатство разбирает. Вот такая вот красота. Саида, мы тебе еще раз хотим сказать то, что ты огромная молодец, и твоя команда, вся команда Фарзоны, Саиды и всех директоров, которые в вашей команде, вы такие вот супер мощные люди. И эта энергетика вам от нас. Огромный салам из Дагестана. Вот, салам, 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 салам. Вот, вот, вот. Рахматовне в Телеграм. Мавлюда Рахматовна, вы знаете, у нас какой герой есть? Посмотрите этот YouTube-канал. С Таджикистана девушка живет в Новосибирске и вот так вот работает. Говорят, она из Гисара, но я не могу вас обманывать, когда точно не знаю. Я говорю: «Мавлюда Рахматовна, представляете?» Она говорит: «Да, вот это да, я даже про нее не слышала». И Мавлюда Рахматовна пишет: «Я горда, она наша, она таджичка». Я действительно, да, Мавлюда Рахматовна, у меня эмоции были радости. Не думайте, что я зависть какая-то. Нет, я гордилась. Конец периода, и у нас лидер Каюмовой Мадины в группу отправляет время, где Марьям Умарова кричит: «Ура! В моей структуре новый открытый элитный директор, и это таджичка Саида Раджабова, который живет в Новосибирске». Да, Ширкузиева Фарзона и Абдулоев Парвиз. Да-да. Она рассказывает про это, и она всегда благодарит наставников своих видео. Видео простые. Понимаете, мы должны понять, что простота признак гениальности. И вот эти люди, герои, они отлично понимают то, что секрет принятия решения не дать себе второго шанса. И благодаря этим людям я вдохновилась, да? И благодаря тому, что я также нашла видео, вы громко не смейтесь, это было много лет тому назад. В моем офисе он еще был не таким шикарным. Громко не смейтесь, но вам настроение я сейчас подниму. Алишер, поставь. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. Бигем, ки ана ҳамин каталоги нав буд, тамошобинони азиз, ки ман ана михали звания элитный директория гирифтам ва ин як хурсандие дар ҳаёти ман буд, як пешравӣ барои ҳаёти зиндагии ман буд, ки асло ман фаромӯшташ намекунам. Ва ҳазор раҳмат ба ҳамон духтарое, ки ҳамроҳи ман кор мекунанд. Аввало ҳазор раҳмат ба ҳамаи тамошобинони ма, ки барои ма ҳамхел комментарияҳое менависанд, ки ман фақат ба пеш мерам. Якта, дута, сета, чорта, бигем, негативҳо аллакай сайри ҳама мара гирифта наметавонам. Бисёр ҳам миннатдорам аз ҳамаи шумо ва Фикр накунем, ки Саида, мақсад, канал дора, Ютуб дора, ба ҳамин рӯзҳо расидаги. Духтаро, дар группаи ман бо лично айтаги ман нӯҳта директор ҳастай. Ягонтай ва ё канал надоранд, Ютуб надоранд, обычный СМС, обычный Ватсап кати кор мекунанд ва ҳамаи роҳҳош аз тарафи мо бепулай нишон доданд. Марҳамат, духтарако, саросима нашавен. Хоҳиш мекунам, занг назанен, фақат дар Ватсапи ман бинависен: «Саида, кора буфаҳмон». Ман кора ба ҳамаи нозукиҳош барои шумо мефаҳмонам. Кор қин нест, кор бениҳоят осон, тариқи телефон ҳамаш роҳҳоша нишон метиҳам. Духтаро, дар ин кори мо ягон кас қарздор намешавад, барое ки компания барои мо қарз наметиҳад. Компания моро заставить намекунад, ки шумо анами қадар пул заказ кунед. Мо компания коркунӣ мебиёем, мо қарздоршавиву пулрасходкунӣ намебиёем. Барои ҳамин ма чӣ хеле ки худам кора бурдагим, чӣ хеле ки ман худам кора сар кардагим, ана ҳамон равишҳош кати ма шумода меомӯзум, нишон метиҳам. Ҳамаш аз тарафи ман бепул дастгирӣ, роҳнишонтиӣ, ҳамаш дар группа. Ҳар рӯз духтарако активный, группаи мо 24 соат кор мекунад. Авқотта мекунӣ, посудата мешӯӣ, гудакта хов мекунӣ, корта кардан мекунӣ. Любое время, 24 соат, кадом вақту соатш боша, шабона, рӯзона, саҳар, бега, шумо метавонед, ки дар группаи ман кор кардан гиред. Ана группаи ма, ғайр аз корҳое ки мо оиди кор мекунем, ғайр аз кор ягон гапи личный зиндагӣ, чахчах ихалӣ нестай. Ман строго нигоҳ мекунам дар ҳамин ситуатсияҳош. Духтаракое ки шумо дар хона шиштагиен ва кор кардан мехоҳед, духтаракое ки шумо кор мекунед, вақтҳои холигӣ бисёр доред, марҳамат, номерои Ватсапи ма, дар Ватсапи ма бинависед, ман ҳамаи корро шумода меомӯзонам. Ва он чизе ки ман дар рӯи экран барои шумо нишон додагим, инами маем худма нишон додагим, и ҳамаш барои ҳамон духтаракое ки бовар намекунанд. И кор агар дурӯғ мешид, ма зурум наёмада буд, ки ма бихезам, дигарора ба кор даъват кунам. Ҳар як каталоге ки 21 рӯз пасе ки мо маош мегирем, бовар кунед, духтаро, ҳар як консултанти ма дар личкаи ма миннатдорӣ, раҳмат, ҳазор раҳмат, ки моро ба ин рӯзо оварде, раҳмат гуфта, ҳамаш раҳматнома менависанд. Ва шахсоне ки мегӯем, мо клиент надорем, мо да ки фурӯшем? И компания асос кори мо бояд бигириву фурӯши хона ба хона ихе нестай. Агар шумо фурӯхтан метавонед, и аллакай двойной доходи шумо, дуюм доходи шумо ба ҳисоб меравад. Лекин агар шумо фурӯхтаам натонед, шумо фақат метавонед, ки дигароя ба кор даъват кунед. Ягон ҳамсоя мама ба кор даъват кардагӣ нестам. Шумо мегӯед, мо ҳамсоя надорем, шинос надорем. Ҳамаш инами телефон, телефони дасти мо, история имо мекунем, история Ватсап мекунем, бо ҳазор миллионта роҳҳош ҳастай. Марҳамат, дар Ватсапи ма бинависед, ман ҳамаша ба тамоми нозукиҳош барои шумо меомӯзум, нишон метиҳам. Апау хоҳар мешавем, апау хоҳари оилаи калон шуда, як ҷоя кор мекунем. Бисёритон менависед, ҳоли ман Тоҷикистон бурам, ба корра сар мекунам, ё ки Россия бурам, ба корра сар мекунам. Як рӯз пеш пеша, як рӯз пеш зиндагимона дигаргун карданаш ҳамаш дар дасти моай. Ҳамаи мо занҳо орзу дорем, мақсад дорем, ният дорем барои фарзандомон, барои худмон, барои зиндагимона дигаргун кардан, барои шавҳаромона ёрдам кардан, барои ягон беҳбудӣ барои оилаи худмон кардан. Ҳамаш дар дасти худмонай, ҳамаш дар дасти худмонай. Мо худмон метавонем ҳаракат кунем, кор кунем, кӯшиш кунем ва аввалаш Худованд ба мо қувват метиҳад, нерӯ мебахшад, ақл додагия ва мо бояд аз ақлҳои худмон истифода бурда, зиндагимона боз ҳам хубтару беҳтар кунем. Барои ҳамин, духтаро, бас кунед фикр кардана, зиқӣ кардана: ман наметавонам, намешава, авқот мекунам, гудак дорум, майдаҳай. Ино ҳамаш баҳона, духтарако, ино ҳамаш баҳона мешаванд. Морам занакем, ранги шумо оила дорем, кӯдак дорем, ҳамаша мекунем бо шишта дар телефон. Бигем, дар анамин компанияи дӯстмедоштагӣ, компанияи Фаберлик да мо кор мекунем. Марҳамат, ҳамаи шумо занҳои хонашинро имрӯз ман, Раҷабова Саида, элитный директор компанияи Фаберлик, ҳамаи шуморо ба кори компанияи Фаберлик даъват мекунам. Роҳҳои кор нишон додан ҳамаш, боз ҳам мегӯм, бепул аст. Фақат хоҳиш мекунам, духтаракҳои азиз, занҳои зебо, занг назанед, фақат дар Ватсапам бинависед ва сабрро пеша кунед. Ҳатман ман ба шумо ҷавоб медиҳам. Саросима нашавед, худтон худтон регистрация накунед, баъд пеш ман набиён, ки ай дасти ман баъд ҳеҷ кор намебиёяд, ё ки дигар ҷоҳо дар регистрация мешавем, ба меоем, ки Саида, мо қати ту кор кардан мехоҳем. Ман ягон каса то имрӯза перерегистрация накардам ва намекунам. Барои ҳамин қад саросима нашавед, нависен, камтарак сабр кунед. Иншоаллоҳи раҳмон, ман зиндагӣ дорум, фарзанд дорум, успеть карда ҳаматонда як лав ҷавоб медиҳем. Ҳазор раҳмат, ки то охири навор бо мо будед, раҳмат, ки то имрӯз бо мо ҳастед. Иншоаллоҳи раҳмон, хабарҳои хуш дар пешанд. Ман дар анами каналам видео мекунам, мепартом, ки имрӯз ман дар куҷо ҳастам ва дар кадом ҳолат ҳастам.